як хелш мошинашон фурӯхта дар ҳамин бозимон мошинаш ай даст рафт, хонашон фурӯхтагӣ буд, хонаш ай даст рафт. Барои ҳамин бародаро короче гуфт ки он карта партом, ман ҳозир залогшо мепартом, ман где-то 10 рӯз пас миём, чӣ мекунам, боқӣ мондаи пула метавам, мошина мегирам. Суратҳои духтарои тоҷики худмон мондагӣ, суратҳои ҳам тоҷик мондагӣ дар главниёшон ватсапҳои Россия вай прямои номерошон кор намекунад. Дига арзи шикоятона дар ягон ҷо карда наметавонед, ба хотире ки $200 мепартон, ай $200 $22 медод. Ҳамахе бародаро, баъд кадом шахсе ки барои граница гузаштан мехоҳад ки таксиё бовар ино, компания якай бахара барои шумо совет метавам. И бародар хеле тӯли 1 сол шид кор мекунам. 100% гарантия хати ки аввалаш худованд, баъд ҳама якада соқ саломат бурдан мерасонатон. Рақамҳо дар рӯи экран, занг бизанед, айноми мо гап занед, ҳатман скидка карда мешавад. Мошинош мошинои комфортнияд. Салом алейкум аппао хоҳаро ва тамошобинони канали Меҳробро. Бародаро, як темаи бениҳоят муҳиме ки барои ҳамаи мо ва шумо ин тема зарура дар зиндагии ҳозирамон бояд ба сами ҳамаи шумо бирасонам ки ҳамин чизҳо шумо огоҳ бошед. Рости гап бародаро, дирӯз қати як бародар будам, мошин ма гуфт ки мефурӯшам, ҳамхе гуфт баъд аз сомонтиҷӣ мондагӣ буд. Дар ҳамин рости гап як ҷо шиштагӣ будем, як кас ур занг зад, урусӣ гап зад қатиш, гуфт ки ҳамин чанд қадар нархи мошинат, ака урусия хуб намедонисти, баъд таре Меҳроб ма биги гап зад, ман каматам ака мефаҳмам урусия. Баъд гирифтам қатиш гап задам, гуфт ки мошина хай таргаватсия кардем, ҳамун чанд сӯме ки гуфтем арзон накардаг мошиншона. Ҳамун қадар чӣ кард? Короче гуфт ки он карта партом, ман ҳозир залогшо мепартом, ман где-то 10 рӯз пас миём, чӣ мекунам, боқӣ мондаи пула метавам, мошина мегирам. Баъд гашт гуфт ки картаи Спитамин банк партов, гуфтем Спитамин банк надорем. Баъд гуфт Душанбе ситиш партофтем. Ай баъд як 10 дақиқа гузашта як код омад. Ҳозир кодам ҳамҷо мемонам ки чӣ код омадагиай. Ҳамин кода худаш нависондагиай ки ҳамин кода даже коргари банк боша, ҳамин кода равонаш накунем ки ин код метавонад ки ба онлайни картаи шумо бидояд, дар картатон чанд қадар пуле ки боша айхид кунад. Баъд вақте ки ҳамин кода роӣ кард, мо дар гуфтесай ки тез кода партов ма айҷа пула роид кунам. Баъд акук ман худам ки ай чиз ки огоҳ ки будам, гирифтам ҷошта заблокирот кардам. Суратҳои духтарои тоҷики худмон мондагӣ, суратҳои ҳам тоҷик мондагӣ дар главниёшон ватсапҳои Россия вай прямои номерошон кор намекунад. Барои чӣ темаро гуфтесам, бародарое ки мошин бизнесанд, хоҳ мошин бизнес, хоҳ чӣ намуд бизнеси ҳастанд ки через карта ози бисёр шидагиай, фақат эҳтиёт бошед ки ҳамихе мошиннико бисёр шидагианд. Дига арзи шикоятона дар ягон ҷо карда наметавонед, ба хотире ки шумо кода ба дасти худтон мегиред, у мардум наметавонед $1000, $10,000 дар муддати 10 сония метавонанд ки сразу ай шумо снимат кунанд. Бисёриётон ҳамихе шидагианд, ай бародари худтон, ай дигар гиребонгир шидагианд ки гӯё телефоно дар дасти ҳавай буд, ҳавай гирифт пула. Не бародар, агар ки ҳамин чиза бо банкам бирем, банка мегатон ки шумо ин времада кода додагианд, ай онлайни шумо дигар кас пула зикагиай. Барои ҳамин ягон кас дар нашоти пул агар ки ягон кас пултон ки гузарондагӣ боша, ягон код по дар кор нестай, автоматӣ метавонад ки бигузаронатон. Барои ҳамин эҳтиёт бошем бародаро. Баъд як чизи дигар, ранги сайтҳои Дакадемо бо чинаму сайтҳои дигар ҳастанд, оношон англисиро худа сарфам намерам. Чандин ёру бародарои мо дар он сайтҳо пуршидан, дар як рӯз $200 мепартофтанд, ай $200 $22 медод. ҳамихе як ду рӯзи аввал пулшон хуб мегузаштак, ака фикр карданд ки ҳамун ду партофтагианд дар муддати 10 рӯз пули худшона мегиранад, дига 1 сол 2 сол дига ё чанд сол дига боша бемеҳнат пули бедарди миён ба даст меёранд. Баъд ай баъди 2-3 рӯз нагузашта ин программа маҳкам шид. Бениҳоят бародарое ки будан сӯхтанд, як хелш мошинашон фурӯхта дар ҳамин бозимон мошинаш ай даст рафт, хонашон фурӯхтагӣ буд, хонаш ай даст рафт. Барои ҳамин бародаро кадом намуд сайтое ки мебарем мега ин қадар пул партов, ин қадар кор мекунӣ, бовар накунед, фақат бинем бисанҷед, ито кадем пули калон накунед. Ман якмаш тавсия наметавам ягон таи шумо ки 1 сол монамонена, не агар ки кадомед ки сахт хоҳишманде ки ихай ҳамин 1000 сум 2000 сум ман мемонам, яки мебарам итавта ҳамин кадомед ки чӣ каданияем бародаро, иш хоҳишманд хитондая, не ки пули бениҳоят калона риск накунед ки ин сайтҳо дурӯғ, барое ки дар бораи ягон сайтиш маълумоти пурра дар ягон ҷо додагӣ нест. Даже сохтани ҳамун сайт кай сохтагиай, чӣ сохтагиай, литсензия даже надоранд ҳамун сайтҳо. Барои ҳамо ай ҳаматон хоҳиш ки ба ҳамихе сайтҳо бовар накунед, пули беҳуда напартоед ки боз якбора зиндагӣ дар ҷабр ба худтон накунед бародаро. Ай ҳаматон як хоҳиш ки ҳамин видеое ки моро дидесен лайк монед, поделитсия кунед ва дигар бародаротон равон кунед ки ай ҳамин чизҳо огаҳ бошанд, то ки як бародари муъмини дигармон зарар набинад. Худованд ҳаматон ёру мададгор.
бародаро, инам як канали мондагим, канали Ҳаким ТВ. Ҳар навъ видеоҳои ҷолибе ки дар Франсия яка зиндагӣ мекунад, бениҳоят як чизи хубе ки мепартояд, ҳамин канал фақат подписатсия кардагим тамошо мекунем, беҳтарин навъро дорад. Як бор бидорем тамошо кунем, подписатсия кунем, беҳтарин кор мешавад. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон.